Гафурова Мадина ҳадафам дар бозиҳои олимпӣ иштирок кардан аст. барои ҳамин ман дар пеши худ мақсад гузоштам ки як рӯзи худро бо самар гузаронам. дар нақшаи якрӯзаи ман машқҳои пагоҳирӯзӣ аст ки аз соати 6 оғоз мегардад то 8 субҳ. тамрини сабук мегузаронам то ки қувваи ман барои тамринҳои давомирӯзӣ басанда бошад. Мадина Ғафурова 11 июли соли 1999 дар вилояти Хатлон таваллуд шудааст. ӯ дар синни 10 солагӣ ба варзиш рӯ оварда аз соли 2010 инҷониб дар мусобиқаҳои дохилӣ оид ба муайтайро шурӯъ намудааст. қаҳрамони бисёр каратаи кишвар буда аз соли 2013 дар мусобиқаи байналмилалӣ ширкат менамояд. дар нахустин мусобиқаи байналмилалиаш ки дар Туркия баргузор шуда буд, нишони тилло ба гардан овехт. соли 2014 дар чемпионати ҷаҳон мақоми дуюмро ишғол намуда, 3 маротибаи дигар дар мусобиқаи ҷазираҳои Киш ба гирифтани медали тилло шарафёб гардидааст. сар аз соли 2014 ба риштаи бокс рӯ оварда то ба ин дам дар як қатор мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок намуда, соҳиби зинаҳои ифтихорӣ гардидааст. ҳадафи ягонаи Мадина Ғафурова ба даст овардани нишон аз бозиҳои олимпӣ мебошад. одатан тамринҳои Мадина ҳар субҳ вобаста ба макони интихоб намудааш гузаронида мешавад. дар ин рӯз бошад асоси машқҳои пагоҳирӯзиашро пиёдагардӣ ва давидан ташкил медиҳад. муҳайё яке аз дӯстони Мадина мебошад ва ӯ тақрибан ҳар рӯз дар тамринҳои Мадина ӯро ҳамроҳӣ менамояд. дӯстиашон аз толори тамрини шурӯъ шудааст ва саъй дорад то аз таҷрибаи Мадина ба худ чизе бигирад. аз ин рӯ нақшаи рӯзмарраи худро пайванд бо нақшаи фаъолияти якрӯзаи Мадина намудааст. машқҳои пагоҳирӯзиро дар ҳар гӯшаи пойтахти диламон мекашад, дар он ҷо мегузаронем ва машқҳои мо аввал аз пиёдагардӣ, баъд давидан, баъд баданро гарм кардан ва боз ҷанг босояб. барои он ки варзишгар пеш аз мусобиқа баромадан аввал бо худ меҷангад. вақте ки ман бо ҳамроҳи Мадина ба мусобиқаҳо тайёрагӣ мебинем, бисёртар амон хатогиҳое ки мураббиён ба мо мефаҳмонанд дар вақти тамрин амонҳоро мегузаронем ки дар вақти мусобиқа хатогӣ накунем. пас аз пиёдагардиву давидан қаҳрамони мо бо ҳамтояш дар таҷҳизотҳои тамринӣ наздики 5 дақиқа амалҳои мазкурро иҷро намуд то мушакҳои рони по ҳам тамрин бигиранд. дар ҳар мавриде ки Мадина ба тамрин машғул мешавад, новобаста аз вақт амали муҳориба бо сояро мегузаронад.
کردن با سایه همه را میفهماند که رقیب تو با تو میجنگد، سایه تو رقیب تو میباشد. کار کردن با سایه خود، رقصاندن با سایه خود ضربه ها، این ذهنی رقابت تو را زیادتر میکند. тамрини мазкурро мадина бо ҳамтояш тақрибан 15 дақиқа иҷро кард ва барои амалӣ кардани нақшаи дигари рӯзмаррааш ба хона рафт. پس از نزدیک 2 ساعته که قهرمانی ما با کارهای خانه مشغول بود، دوباره به تمرین رو آورد. او برای انجام دادن تمرین‌های مربوط به رشته ورزشی انتخاب کرده‌اش به تالار ورزشی رفت و تمرین‌ها را باز هم با عمل‌های ضروری برای گرم نمودن موشک‌ها آغاز کرد. وابسته به اونه که قهرمانی ما از صبح بر وقت به تمرین مشغول بود و همگی 2 ساعت از تمرین های صبحیش گذشته است، ولی مربی طلب دارد که باز هم تو به تمرین های اساسی موشک ها را به اندازه ضروری گرم نماید. дар навор маълум аст асоси тамринҳои аввалияро ҳам амалҳо ва ҳаракатҳои хоси намуди варзиши бокс ташкил медиҳанд. аз рӯи нақшаи тамринӣ дар ин вақти рӯз муайян шуда мадина бо мураббии худ болои зарбаҳои даст кор мекунад ки ин шакли тамринӣ ҳам хеле муҳим дониста мешавад ва яке аз намудҳои тамринии асосӣ барои муштзанон ба шумор меравад. رفتم درسی پیش کار میکنم کار کردم. چون این شکلی تمرینی یکی از موهمیت‌ها در رشته ورزش مذکور به شمار می‌رود، از 2 ساعتی وقتی در قسمت اولی روز برای تمرین تالاری جدا شده 30 دقیقه‌اش در این مشق صرف شد. پس از گزارش شدن 2 ساعتی تمرینی که آغازش از ساعت 10 بود، مدینه به خانه آمد. اکنون از روی نقشه او تا ساعت 15 وقتی استراحتی دارد. در رفت ثبت برنامه او به ما ابراز نمود که کوشش می‌نماید تا وقتی خالگی خود را یکجا با عائله‌اش بگذراند. چون قهرمانی ما زمان استراحتی داشت، ما امکان پیدا نمودیم با شوهرش که برای رسیدن به هدفهای مدینه دستگیریش می نماید صحبت نماییم. که بعد تو مدینه با ورزش دوام کردن شد، اول روز دیگه او خمام خودم چه عوض نداشتم و موکی مدینه ورزشش ده چه کنه امی ورزش خطه برای بعد میگفت که زال میرم او را گفتم پگای خونه دو دلاپا میخپیدیم گفتم اول در خونه تایوشه بعد میره و خونه گم پدرم اوچم بعدشون زنگ زدن گفتن که نه رویشگاه براوه. وقتی که من مدینه غفور و کلین خوندادون انتخاب کردم، من فهمیدم که ورزشگر است و با ورزش از نمود بوکس رو مشق میکند. ما هیچ گونه ضد نبودیم. وقتی که وی کلین خوندادون ما میشود، مشقانی رد نکردیم. زیرا پسر من نیز از خردی به ورزش مشغول بود و من ورزشکاران رو دوست میدارم.
пас аз ин хушбахт кӯшиш кард то мураббиеро пайдо созад ки Мадинаро дар фурсати кӯтоҳ ба ҳолати варзишиаш баргардонад. ман қатъи маълими Шоиф Дилшод гап задам. ҳам маълими Шоиф Дилшод ҳозир ажда Мадинаро тайёр кардистай, ҳам бо як ҷураи дигар худам варзишгарай боксёрай шогирди маълими Шоиф Дилшодай худаш амиам дар чандин мусобиқа сазовори ҷои намоён гардидагиай. ман қатъи гап задам, ҳам маълими Шоиф Дилшод Мадинаро ҳозир ажда тайёр карда истодааст, ҳам аму саломату шукрат. ва баъд аз оне ки модарам хатиби падарам гуфтам ки Мадинаро ба варзиш бо мо рава, худам амира ҳозир шуда дастгирӣ кардистам. ами чӣ чизе дар корӣ мешавад, ай дастам чизе мебояд Мадина дакадистам. гуфтам ба маврид аст ки хушбахт Орифшоев худ дар риштаи гӯштани тарзи озод тамрин менамояд. ӯ мегӯяд ман ҳамчун варзишгар ҳис менамоям ки монеъ шудан ба ҳадафҳои Мадина ӯро чӣ қадар ғамгин мекунад. ҳиссиёти варзишгара ман мефаҳмам чӣ хеле. ами аввало ки Мадина машқам намерафт, пеши толори варзишгоҳ вақте мегузаштем, Мадина зала дига хеле нигоҳ мекард. аймуҷо ман фаҳмида будам ки Мадина шавқ дора ҳозир аждан ба варзиш. баъд айму вақте ки ира мондем дига ман гуфтам худат бара, ман Алинура нигоҳ мекунам. вақте ки Мадина зал мерава, ман фарзандмона нигоҳ мекунам, ай зал мебиёяд, сумкаша мемонад, бо ман сумкама мегирам, бо ман мерам, бо и бо Алинура нигоҳ мекунам. дар соати 15:30 Мадина боз ҳам ба толори варзишӣ омад то тамринҳои асосии худро ки дар ин қисмати рӯз ба нақша гирифта шудааст бигузаронад. ба фарқ аз омода намудани мушакҳо барои тамрин дар саҳар, дар ин қисмат иҷроиши машқ бо ин олот ки миёни мардуми мо бо ибораи бандпарак маъмул аст гузаронида мешавад. иҷроиши машқ бо бампарак дар доираи тамринҳои қисмати дуввуми рӯз ба хотири тамрин додани мушакҳои по ва омода намудани бадан ба тамринҳои дигар наздики 15 дақиқа давом кард. тавре дар навор маълум аст, иҷроиши ин амал ҳам аз ҳаракатҳои хоси бокс орӣ нест. амали дигар дар тамрини имрӯза ин бозуфишорӣ бо хусагиҳо ба ҳисоб меравад. муҳориба бо соя тавре болотар зикр намудем, яке аз шаклҳои муҳими тамринӣ дар ин намуди варзиш ба шумор меравад. зин рӯ ин қисмати тамринӣ ҳам иҷроиши амали мазкурро дар худ дошт. яке аз тамринҳои мо дар дохили ринг бо рақиби варзишии ман мебошад ки ва мо ин амалро бисёртар иҷро мекунем ба хотири он ки эҳсоси рақобат дар дохили ринг мебошад. шакли тамрин дар ду марҳила гузаронида шуд. таври худ бинандаи азиз дар навор мебинед, пас аз якчанд дақиқаи шурӯи ин шакли машқ Мадина тамрини мазкурро бо дигар ҳамтолораш ки писар аст мегузаронад. ин ҳам ба хотири баланд бардоштани маҳорати муштзанӣ ва тобовар шудан ба зарбаҳои рақиб мебошад. яке аз тамринҳои мо коркарди зарбаҳо дар халтаи варзишӣ мебошад ки мо бо ӯ кор мекунем. ин шакли тамринии мо зиёда аз 15 дақиқаро дар бар мегирад. ин намуди тамринии мо якчанд шакл дорад. масалан оҳиста мезанем, баъдан тезтар ва сахттар мезанем.
баъди ӯ боз ҳам суръатро оҳиста мекунем. Дар вақти бокс кардан дар ринг ҳолатҳое мешавад ки мо бояд оҳиста кор кунем, ҳолатҳое мешавад ки мо бояд тезтар ва сахттар кор кунем. барои ҳамин мо ин намуди тамринро мегузаронем. дар поёни тамрин мураббӣ ба шогирдон супориш дод то амалҳои махсуси гимнастикӣ ки ба хотири баровардани мондагӣ аз бадан аст иҷро намоянд. амалҳои мазкурро ҳам дар 2 марҳила бо хосагиҳо иҷро намуданд. соат 17:30 акнун қаҳрамони мо ба хона омад ва бояд хӯроки шом омода намояд. мадина ғафурова яке аз он варзишгарбонувонест ки ҳадафаш ба даст овардани нишони бозиҳои олимпист. ном бурда барои расидан ба ҳадафҳои худ нақшаеро барои рӯзгузаронӣ тарҳрезӣ намудааст ки 60% машғулиятҳои варзишӣ ташкил медиҳанд. ҳадафи мадинае ки барои олимпиадаи токио аст, ӯ бисёртар ба варзиш машғул аст. бисёртари вақти рӯзиша ба машқ мебахшад. аз ҳисоби ҳамин ма бисёр дастгириш мекунам ки ба мо орзуш барасад.